номаҳои падар. номаи панҷум. маънои омӯзиш. писари ман, ин мактуби махсус аст. лутфан диққати худро ба он ҷалб намуда якчанд маротиба онро бихон ва ба ҳар як сухани навишташуда таваҷҷӯҳ намо. бо тамоми арзи вуҷуд имкониятҳои суханварии худро истифода бурда ин номаро ба ту менависам. бо вуҷуди ин тамоми фикрамро рӯи коғаз дарҷ карда наметавонам. ин хеле муҳим аст. дар давоми рӯзҳои гузашта лаҳзае набуд ки ман дар ин бора фикр накарда бошам. алон бевақтии шаб. модарат аллакай оромона хоб аст. ман бошам фурӯзонаки керосиниро даргиронда дар рӯи мизи кӯҳна коғазҳоро гузошта бо қалами замони шӯравиям ин сатрҳоро ба ту менависам. афсӯс ки бо ин нома бӯи муаттари ҳуҷраи дӯстдоштаатро равон карда наметавонам. ҳеҷ боке не. қисса кӯтоҳ ман мехостам дар бораи таҳсили ту ҳарф занам. ман дар ҳақиқат мехоҳам ки ту маро бишнавӣ. чуноне ки об сангро тез мекунад, чуноне ки релсҳо зери қатораҳо суфта мешаванд, ҳамчунин мо хоросанги илмро суфта мегардонем. таҳсил безаҳмат намешавад. ту бо мақсади муайян дар донишгоҳ дохил шудӣ, то ин ки мутахассиси хубе гардӣ. роҳи тӯлоние туро дар фаъолияти касбӣ дар пеш аст. кас наметавонад дар як муддати кӯтоҳ соҳибмаърифат гардад. барои ин солҳои дароз, меҳнати пурмашаққат ва таҷрибаи корӣ лозим. ва танҳо баъд аз он ту ба камолоти касбӣ ноил хоҳӣ шуд. ман мехоҳам ки ту касбатро дидаву дониста бо диққат ва дар чаҳорчӯбаи ақл баркашида интихоб намоӣ. ин бисёр муҳим аст.